волидони Гулбегим Раҳмонова, муҳоҷирзани 29-солаи тоҷик ки чанде қабл дар Русия фавтида буд, ҳама хоҳишу дархости теъдоде аз сокинон дар мавриди ба фарзандхонӣ гирифтани ду фарзанди ятимондаи Гулбегимро рад карданд. модари Гулбегим гуфт, чанд нафар ба манзури шароити начандон хуби зиндагии мо ва аз раҳму шафқат мехоҳанд ду писари 3сола ва 6солаи ятими кул мондаи духтараш Гулбегимро ба фарзандӣ бипазиранд. که مرد فرزند دارم دخترچه من میخوام که هر دم یارم رفتی تو خواهر جان که موسمی کلمت را نگوی که ما یگون ترای فرزندم و نمیدم فرزندم ایباری خودم جدا نمیکنم. қаблан ҳамчунин муроҷиати фарзандхонӣ ба волидони марҳум Гулбегим зиёд сурат гирифтааст. ҳатто афроде ҳам мехостааст он тифлҳои ятиммондаро ба фарзандӣ гирифта ба хориҷ аз кишвар баранд. ҳатто замони ҳузури мо яке аз хешовандони ин хонавода бо ҳадафи фарзандхонӣ яке аз фарзандони ятимондаи Гулбегим омада буданд. ду духтарча дорам, бача надорам ки ҳамон бачаи майдакиша бигирам, калон кунам, чой бихӯнам, дар ба тарбия ба интизомш кунам. ин оиламай омадем ки биё бурем я маслиҳат кунем, агар ба розигӣ мисол бо бошу бо бибишу мисол нама хирсанди қатъӣ мисол амра бигирем. ин дар ҳолест ки аз замони нашри хабари марги Гулбегим дар Русия ва ятим шудани фарзандонаш ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон мустақиман ва аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба кӯмаки ин хонавода ва атфоли Гулбегим шитофтанд. گفتم ایوان 6000 سوم گرفتگی هست. من گفتم 3 ماهش دادم خودم دیگر سنه دادم. گفت چند سال بشه گفتم نمیدونم. بعد ما با بانک میرم همون را حساب کتاب میکنم پولم را میخونم راستشون میکنم. پولم را داد است. با برکت دنیا و آخرت. ҳамчунин аъзои гурӯҳи ахбор барои афкор дар шабакаи иҷтимоии фейсбук барои кӯмаки фарзандони Гулбегими марҳум маблағеро ҷамъоварӣ карданд ки рӯзи ҷумъа ба ин хонавода хоҳанд расонд. биби ва бобои фарзандони ятимондаи Гулбегим бо миннатдорӣ мехоҳанд ин кӯмакҳоро дар тарбияту нигаҳбини онҳо харҷ кунанд. хахтан дар ин хобгоҳ мо шароит мукамтар аст барои тарбия бояд ягон лоҷ боша ягон ҷо ки беҳтартар ки мо ҳамин тарбияи ҳамеора бо дараст монем. Гулбегим Раҳмонова сокини 29солаи шаҳри Душанбе 1 майи соли ҷорӣ дар шаҳри Клини вилояти Москави Русия фавтида буд. яке аз муҳоҷирони кории тоҷик пас аз 9 рӯз дар яке аз сардхонаҳои ин шаҳр тасодуфан ҷасади Гулбегимро шиносоӣ карда, пас аз 12 рӯз бо кӯмаки муҳоҷирони кории тоҷик ба ватан фиристода ва ба хок супурда шуд.